Нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид аст, ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. Дар студия Манучеҳр Маҳкамов ва Малоҳат Назаршозода. Салом. Ҳайати парлумонии Маҷлиси намояндагон таҳти роҳбарии раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоир Зокирзода рӯзҳои 10-14 июл ҷиҳати иштирок дар кори ҷаласаи Шӯрои Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия қарор дошт. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Ҳайати парлумонии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии раиси Маҷлиси намояндагон Маҳмадтоҳир Зокирзода дар кори анҷумани 10-уми парлумонии БРИКС, ки дар шаҳри Санкт-Петербург таҳти раёсати раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Валентина Матвиенко баргузор гардид, иштирок намуд. Дар назди иштирокчиёни анҷумани 10-уми парлумонии БРИКС президенти Федератсияи Русия Владимир Путин суханронӣ намуда гуфт, ки мавзӯи форуми имрӯза нақши парлумонҳо дар таҳкими бисёрҷониба барои рушди одилонаи ҷаҳонӣ ва амнияти ҷаҳонӣ ниҳоят муҳим аст. Сипас дар чаҳорчӯби раёсати Русия дар БРИКС анҷуман кори худро идома дод. Дар идомаи кор ҷаласаи якуми пленарии анҷуман дар ҳайати васеъ бо иштироки намояндагони ҳайатҳои парлумонии мамлакатҳои аъзои БРИКС, давлатҳои даъватшуда ва созмонҳои байналмилалӣ баргузор гардид. Он ба нақши парлумонҳо дар зиёд кардани самараи системаи муносибатҳои байналхалқӣ ва таъмини демократикунонии он бахшида шуд. Ҳамчунин ҷаласаи пленарии анҷуман дар ҳайати васеи иштирокчиён баргузор гардид. Иштирокчиён нақши парлумонҳоро дар муқовимат ба парокандагии низоми бисёрҷонибаи тиҷорат ва рафъи таҳдидҳои марбут ба паёмадҳои буҳронҳои ҷаҳонӣ баррасӣ намуданд. Ҳамкории байнипарлумонӣ дар бахшҳои гуманитарӣ ва фарҳангӣ мавзӯи сеюми ҷаласаи пленарии анҷуман дар ҳайати васеъ буд. Бояд тазаккур дод, ки анҷуман дар шакли нави васеъ бо иштироки роҳбарони парлумонҳои давлатҳои аъзои БРИКС, намояндагони созмонҳои парлумонии байналмилалӣ ва минтақавӣ, Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. Ҳайати парлумонӣ ҳамчунин дар ҷаласаи Шӯрои Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок кард. Ҷаласа таҳти раёсати раиси Шӯрои Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Валентина Матвиенко баргузор шуда, дар он роҳбарони парлумонҳои Озарбойҷон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон низ иштирок намуданд. Дар рӯзномаи ҷаласа 18 масъала мавриди баррасӣ қарор гирифт. Дар ҷаласа ҳамчунин масъалаи иштироки нозирони байналмилалӣ аз Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар мушоҳидаи интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ дар Озарбойҷон, интихоботи парлумонӣ дар Беларус ва дигар масъалаҳо баррасӣ шуданд. Ҳамзамон дар бораи омодагии нозирони байналмилалӣ аз Ассамблея ба интихоботи Палатаи қонунгузории Олии Маҷлиси Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Миллии Маҷлиси Ҷумҳурии Озарбойҷон гузориш дода шуд. Аъзои шӯро дар идома номзадро барои дарёфти ҷоизаи Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба номи Чингиз Айтматов дар соли 2024 баррасӣ намуданд. Дар ҷаласа ҳамчунин санади муҳим низомнома дар бораи мақоми нозир дар Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил қабул гардид. Масъалаҳои фаъолияти комиссияҳои доимии Ассамблеяи байнипарлумонии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва омодагӣ ба ҷашни 80-солагии ғалаба низ муҳокима карда шуд. Гурӯҳи байнипарлумонии дӯстӣ ва ҳамкории Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Палатаи парлумони Ҳиндустон Лок Сабҳа яке аз аввалин гурӯҳҳое мебошад, ки пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ва таъсиси парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон созмон дода шудааст. Ин нуктаро раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода дар мулоқот бо раиси Палатаи парлумони Ҳиндустон Лок Сабҳа Ом Бирла баён намуд. Гуфта шуд, ки раванди густариши муносибатҳои дуҷонибаи байнипарлумонии Тоҷикистону Ҳиндустон бозгӯи он аст, ки ҷонибҳо ҳамеша ба таҳкиму робитаҳои мутақобилан судманд ҳавасманд мебошанд. Мусоҳибон доир ба ҳамкории зичи дуҷониба ва бисёрҷонибаи байнипарлумонӣ дар чаҳорчӯби ассамблеяҳои байнипарлумонӣ ва дигар созмону иттиҳодияҳои минтақавию ҷаҳонӣ изҳори умедворӣ намуданд. Изҳори боварӣ карда шуд, ки тавассути муколамаҳои доимии сатҳи баланд робитаҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Ҳиндустон дар ҳама самтҳо мазмуну мундариҷаи нав пайдо намуда, дар оянда доираҳои зиёди мавриди таваҷҷӯҳ ва барои тарафҳо манфиатоварро фаро хоҳанд гирифт. Масъалаи тақвияти ҳамкории парлумонӣ байни Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Шӯрои Исломии Ҷумҳурии Исломии Эрон дар мулоқоти раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода бо раиси Маҷлиси Шӯрои Исломии Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммад Боқир Қолимбоф дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия баррасӣ гардид. Дар мулоқот гуфта шуд, ки байни Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси Шӯрои Исломии Эрон гурӯҳи дӯстии байнипарлумонӣ фаъолият менамояд, ки дар таҳкими робитаҳои байнипарлумонии ҳарду давлат нақши муҳим мегузорад. мегузорад. Аз ҷумла боздиди мутақобилаи ҳайатҳои парлумонии давлатҳо далели ин гуфтаҳо мебошад. Имрӯз вақти он расидааст, ки ҳамкориро густариш диҳем. Мо метавонем дар ҷодаи табодули ҳайатҳои байнипарлумонӣ, омӯзиши таҷрибаи пешқадами якдигар дар низоми қонунофарӣ, иттилоотонӣ ҳамкории судманде дошта бошем, гуфт раиси Маҷлиси намояндагон. Муҳаммад Боқир Қолимбоф низ густариши ҳамкории байнипарлумонии Эронро бо Тоҷикистон аз муҳимтарин мавзӯи мулоқоти худ бо раиси Маҷлиси намояндагон арзёбӣ карда, таъкид намуд, ки мавҷуд будани муштаракоти забонӣ, таърихӣ ва фарҳангӣ байни ду миллати бародар барои таҳкими ҳамкории заминаи мусоид фароҳам меорад. Дар мулоқот ҳамчунин бар зарурати истифода аз таҷрибаи якдигар дар заминаи таҳия, эҷод ва қабули қарору қонунҳо ва дигар санадҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ таъкид шуд. Дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва талоши хоҷагидорон, инчунин татбиқи самараноки барномаҳои соҳавӣ имкон фароҳам овард, ки дар мамлакат замин мақсаднок истифода карда шавад. Ин раванд ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ низ заминаи мусоид фароҳам сохт. Ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Бахтиёр Қодирзода ва Манижа Ёдгорова аз ноҳияи Шаҳри Нав. Истифодаи самараноки замин аз ҷониби масъулони хоҷагиҳои хурду бузурги ноҳияи Шаҳри Нав дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. Имрӯзҳо дар хоҷагиҳои ноҳия ҷамъоварии картошка ва пиёз ҷараён дорад. Соли равон хоҷагидорон ҳосили хуби картошка ва пиёзро бо истифода аз тухмиҳои хушсифат ва технологияи муосир ба даст оварданд. Дар баробари дигар хоҷагидорон, масъулони хоҷагии деҳқонии Комрони Озод низ бо ворид намудани тухми хушсифат дар майдони 4 гектар кишти картошка ва 4 гектар пиёз ба роҳ монда буданд, ки имрӯз он ҷамъоварӣ карда шуд. Имрӯзҳо тибқи дурнамои кишти зироатҳои кишоварзӣ, ки мо дар майдони 8062 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ кардагем, имрӯз аллакай баъди дар баробари ҷамъоварии ғаллодонагиҳо дар самти сабзавот 250 гектар нақшаи картошка доштем, ки мо 260 гектар картошка кишт кардем ва аз ҷумлаи кишти пиёз дар майдони 200 гектар доштем, 206 гектар кишти пиёзро ба роҳ мондем. Имрӯз ҳамин аз омад-омади фасли сол худаш маълум аст, ки имсол соли бисёр муносиб барои кишоварзо омад. Соли умуман гӯем, ки соли кишоварзӣ омад. Дар нақшаи дурнамои иҷрои пиёз ба ҳар як гектар ба ҳисоби миёна 700-800 центнер мо қариб ки пиёз ҷамъоварӣ карда истодем. Картошкаам имсол бинобар сабаби пас омадан, салқин омадани боду ҳаво, чӣ хеле ки мебинед, ҳосили картошкаам бисёр як хуб ба роҳ монда шудааст, ки имрӯз қариб ба ҳисоби миёна 230-250 центнер ҳар як гектар картошка ҷамъоварӣ карда истодем. Маврид ба зикр аст, ки картошка барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат нақши муҳим дошта, хоҷагидорон низ дар ин самт ҳавасманд мебошанд. Истифодаи самараноки замин ва гирифтани чанд ҳосил аз як қитъа боиси ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ ва ҳамеша дастрас будани маҳсулоти кишоварзӣ мегардад. Ин ҳам дар ҳоле ба даст меояд, ки агар тадбирҳои агротехникӣ сари вақт анҷом дода шаванд. Дар баробари имрӯз ҷамъоварии маҳсулотҳои кишоварзӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав дар майдони 1800 гектар замин боғҳо мавҷуд аст. Аз ҳамин 531 гектар заминҳои гелос ва 361 гектар бошад боғҳои олу дар ноҳияи мо мавҷуд аст, ки ба имрӯз қариб як 400 тонна 500 тонна мо олу ва қариб 1400 тонна гелос содирот кардем. Имрӯз мана хоҷагии мо ҳозир дар хоҷагии иттиҳодияи истеҳсолии Шаҳри Нав ҳозир мо қарор дорем. Дар ин хоҷагӣ 35 гектар боғи олу мавҷуд аст. Хоҷагидорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи истеҳсолии агросаноатии ноҳияи Шаҳри Нав дар майдони 35 гектар дарахтони мевадиҳандаи олу парвариш намуда истоданд, ки ҳоло меваҳои хушсифати он дар ҳоли чиндан қарор дорад. Бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ таи солҳои охир дар мамлакат як қатор барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳа роҳандозӣ гашта, бунёди майдони боғу токзор ба маротиб зиёд мегардад ва нишондиҳандаҳои содиротии меваҷот низ сол то сол боло меравад. Деҳқонони ҷамоати деҳоти Боғистони ноҳияи Шаҳринав дар бунёди боғу токзори намунавӣ ва дорои ҳосили баланд саҳми арзанда доранд. Зеро қабл аз бунёди боғу токзор деҳқонон ба интихоби ниҳоли дарахтони мевадиҳандаи хушсифату бозоргир аҳамияти хоса зоҳир менамоянд. Махсусан деҳқонони ин минтақа дар самти парвариши боғи олу таҷрибаи бисёрсола доранд ва маҳсули меҳнаташон харидорони худро дорад. Татбиқи мақсадноки барномаҳои соҳавӣ ва ислоҳоти густурдаи бахши тандурустӣ дар мамлакат имкон фароҳам овард, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар гардад. Ҷиҳати амалисозии ин ҳадафҳо ва баробар роҳандозӣ намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар марказ ва маҳалҳо талошҳо ба назар мерасанд. Хабарнигорони мо дар ҳамин мавзӯъ аз шаҳри Истаравшан гузориш омода карданд. Таваҷҷӯҳ кунед. Ҳамарӯза 24 соат кормандони шӯъбаи ёрии таъҷилии беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан барои ба мардум расондани ёрии таъҷилии тиббӣ омодаанд. Барои беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ дар баробари дигар шаҳру навоҳии вилоят шӯъбаи мазкур низ соҳиби ду адад нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ гардид. Нақлиёти махсуси ёрии таъҷилии тиббӣ дастрас гардида бо таҷҳизоти муосир, аз он ҷумла оксигенератор, сабти барқии дил ва дефибриллятор ҷиҳозонда шуда, барои саривақту босифат расондани кӯмаки аввалини тиббӣ шароит фароҳам оварда шудааст. Ёрии таъҷилӣ умуман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз самтҳои асосии хизматрасонии тиббӣ дар тамоми ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, зеро ки ёрии таъҷилӣ мусоидат мекунад кӯмаки аввалии тиббӣ дар ҷои ҳодиса ва интиқоли беморон саривақт дар беморхонаи шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ хеле роли калон мебозад. Тақрибан дар як шабонарӯз 35-40 адад даъват мешавад ва мувофиқи ҳамин даъват хизматрасонии тиббӣ таъмин карда мешавад дар аҳолии шаҳри Истаравшан. Ва дар 6 моҳи соли 2024 6736 даъват аз тарафи ёрии таъҷилӣ даъват шудааст ва ба ҳамин мувофиқ хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии шаҳру ноҳияҳо расонда шудааст. Дар ҳуҷраҳои стоматологии муассисаи кӯмаки аввалии тиббии санитарии шаҳри Истаравшан имрӯз барои ташхису муолиҷаи дандонҳо мутахассисони соҳибтахассус фаъолияти пурсамар дошта, ҳуҷраи стоматологии маркази саломатии рақами яки шаҳр дар доираи корҳои ободонӣ ва беҳтарсозии сифати хизматрасонии тиббӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуда, таҷҳизоти нав харидорӣ ва мавриди истифода қарор дорад. Дар ҳуҷраи стоматологии маркази саломатии рақами ду низ бо мақсади таъмини солимии аҳолӣ ва пешгирии бемориҳои сироятӣ барои муолиҷаи беморон таҷҳизоти истифода шон яккарата дастрас буда, ҳар як муроҷиаткунанда пеш аз муолиҷа аз ташхис гузашта, баъди натиҷаи мусбии озмоишгоҳ ба табобат фаро гирифта мешавад. Маъмурияти кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ ба ҷалби мутахассисони ҷавону соҳибтахассус эътибори хоса дода, сатҳу сифати табобати дандонҳо бо усулҳои наву замонавӣ бо истифодаи таҷҳизоту маҳсулоти дандонсозии муосир роҳандозӣ карда мешавад. Дар маркази саломатии рақами ду 18 минтақаҳои табиби оилавӣ фаъолият мекунад, ки бо 15 нафар табибони оилавӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. Ба ғайр аз ин, дар марказ барои хизмати тиббӣ расондан 15 нафар табибони маҳдуд, аз он ҷумла табиби дандон низ фаъолият мебарад, ки ҳуҷраи дандон бо табиб ва ҳамшираи тиб ва як нафар фаррош, яъне фаъолият мебаранд. Дар ҳуҷра тамоми имкониятҳо барои боз ҳам хубтару беҳтар расондани, яъне хизматрасонии тиббӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. Аз он ҷумла мана, яъне мизи тиббӣ барои расондани хизматҳои тиббӣ ва таҷҳизотҳо барои безарар гардондани асбобҳои ҷарроҳӣ, стоматологӣ, яъне вуҷуд дорад. Муассисаҳои табобатии шаҳри Истаравшан на фақат ба аҳолии шаҳр хизмати тиббӣ мерасонанд, балки беморонро аз ноҳияҳои шаҳристони Деваштич ва Зафаробод низ қабул намуда, ба ташхису табобати саривақтӣ фаро мегиранд. Имрӯзҳо теъдоди зиёди шаҳрвандон дорандагони кортҳои пардохтӣ ва истифодабарандагони замима барномаҳои махсуси бонкӣ мебошанд, ки тавассути онҳо метавонанд ҳангоми хариди молу маҳсулот ва хизматрасонӣ ҳисоббаробаркуниро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. Ҳамкорамон роҷеъ ба ҷараёни татбиқи корҳои таблиғотӣ дар самти амалисозии комили низоми ғайринақдӣ аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳад. Гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ талаботи аҳолиро ба пули нақд коҳиш дода, навбатпоиро дар назди банкомату хазинаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ барои гирифтани пули нақд аз байн мебарад ва боиси сарфаи вақту хароҷоти иловагии муштариён мегардад. Дар шаҳри Турсунзода низ имрӯзҳо теъдоди зиёди шаҳрвандон дорандагони кортҳои пардохтӣ ва истифодабарандагони замима барномаҳои махсуси бонкӣ мебошанд, ки тавассути онҳо метавонанд ҳангоми хариди молу маҳсулот ва хизматрасонӣ ҳисоббаробаркуниро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. Филиали рақами 15 корхонаи воҳиди давлатии Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар шаҳри Турсунзода қайд менамояд, ки инфрасохтори зарурӣ барои пардохти ғайринақдӣ, андозҳо, боҷҳои давлатӣ, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар хизматрасониҳои давлатӣ пурра ба роҳ монда шудааст. Ҳамзамон қайд менамоем, ки дар марказҳои хизматрасонии бонк, нуқтаҳои хизматрасонӣ ва қисми амалиётии филиал барномаи нави фронт-офис ва посттерминалҳои нав насб гардида, амалиётҳои ғайринақдӣ бемамоният гузаронида мешавад. Ғайринақдӣ гардонидани раванди пардохтҳо аҳамияти хоси иқтисодӣ дошта, истифодаи воситаҳои пардохти ғайринақдӣ ҳангоми анҷом додани пардохти хизматрасониҳои давлатӣ ин равандро осон ва қулай мегардонад. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки эътимоду боварии аҳолии мамлакат ба воситаҳои муосири пардохти электронӣ рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст. Дар асоси фармоиши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода тамоми амалиётҳоро дар асоси пардохтномаҳое, ки аз ҷониби шаҳрвандон пешниҳод карда мешавад, ба анҷом мерасонад. Дар асоси талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ он намуди амалиётҳои ба монанди ба қайдгирии давлатии таваллуд, ба қайдгирии давлатии вафот, ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ ва бекор кардани ақди никоҳ, инчунин ивази ному насаб, ба қайдгирии давлатии фарзандхондӣ танҳо дар асоси пешниҳоди пардохтномаҳо ба анҷом расонида мешавад. Дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар ҳамоҳангӣ бо вазорату идораҳои дахлдор, корхонаи муассисаҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявӣ қабули пардохти хизматрасониҳои давлатӣ ба таври ғайринақдӣ тавассути воситаҳои электронии пардохтӣ роҳандозӣ гардид. Аз ҷумла пардохти як қатор андозҳо, раводиди электронӣ, пардохтҳои гумрукӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, роҳкирои нақлиёти ҷамъиятӣ, маблағҳои истифодаи қувваи барқ, об, гармидиҳӣ ва ғайра ба роҳ монда шуд. Вобаста ба зиёд шудани таваҷҷӯҳи аҳолӣ ба ин намуди пардохт, коршиносон тахмин мекунанд, ки дар солҳои оянда сатҳу сифати хизматрасониҳои пулакӣ дар мамлакат боз ҳам беҳтару хубтар ва шаффоф мегардад, ки дар навбати худ ба беҳдошти вазъи зиндагии мардум таъсири мустақим хоҳад расонид. Дар ноҳияи Восе корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳраки Ҳулбук масъули тозагӣ мебошад. Бо истифода аз имкониятҳои техникӣ кормандони ин сохтор ҳамарӯза партовҳоро кашонида, мавзеъҳои гулгашту боғҳои истироҳатӣ ва кӯчаҳоро тозаву зебо мегардонанд. Тафсилоти бештар дар ин бора. Маркази ноҳияи Восе шаҳраки Ҳулбук соати 5 субҳ. Ин зебоиҳо, гулгашту роҳравҳо, макони истироҳату дамгирии сокинон дар шафати ин қитъаи шоҳрои Душанбе Кӯлоб падидае аз ободиҳо, файзу баракати даврони соҳибистиқлолии кишварамон дар ин гӯшаи диёр маҳсули меҳнати кормандони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳраки Ҳулбук мебошанд. Дар ин гузориш лаҳзае ҳам бошад аз фаъолияти ин муассиса қисса хоҳем кард. Юсуф Холматов ронандаи воситаи нақлиёти партовкашонӣ аст. Аз ҳама барвақт дар ин рӯз ӯ ба идора омадааст. Мо соати 4 мебурем. 4 мо ҳам дар раҳем, зоиму. 4:30 мисол пеш бозоро даем. Хай ҳар хелай. Мисол рӯзе аст ки 4:30 мебарад, рӯзе аст ки 5 мебарад. Ҳар хел зиндагӣ шалпар мешаванд, ай қишлоқам. Ай тугаракан, ай Виржина, ай ҷабешо томиям мехезан, меан ҷа худаш 4.5 мешавад. Дар корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ дар шаҳраки Ҳулбук якчанд адад чунин техникаҳои нақлиётӣ барои кашонидани партовҳо аз маҳаллаҳои шаҳрак хизмат мерасонанд. Юсуф мегӯяд, ки барои кашонидани партовҳо дар ин моҳ ду техникаи нав оварданд ва имконияташон дар самти кашонидани партовҳо беҳтар гардидааст. Мехлафат аз одам ина камаз мондан ё роли ҳеҷ як 20 нафар одами дигар давозӣ мекунад. Мисол як одам як соат забор мекунад, дар 10 минут як камаз забор мекунад, барои партов дар пур мета мегардад, меояд. Ӯ рабоч бошад, дар 3 соат як камаз забор мекунад. Мисли ҳар вақта имрӯз ҳам нахустин шуда техникаи Юсуф аз муассиса баромада барои иҷрои кор сафарбар гардид. Аз пайи Юсуф дигар техникаҳо ба иншоотҳои муайян равон шуданд. Дар шаҳраки Ҳулбук 46 маҳалла аст. Бо аксарияти ин маҳаллаҳо идора шаҳрнома дорад. Дар бисёр маҳаллаҳо ва мисли ин партовгоҳ дар кӯчаи ба номи Бобоҷон Ғафуров партовгоҳҳои замонавӣ ҳам ҳамин сол сохта шудаанд. Ин партовгоҳ ҳам дар як гӯшаи ин маҳалла сохта шудааст. Дар кашонидани партовҳои ин партовгоҳ кормандон чунин техникаҳои вазнинро, ки ҳамин моҳ ба идора ворид шуданд, истифода карданд. Дар арафаи ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҷагии коммуналӣ дар шаҳраки Ҳулбук соҳиби як чунин техникаи нав гардид, ки кормандони гулгашт мушкилоти партовкашонии онҳо хеле ҳам осон гардид. Дар майдони гулгашт 8 нафар кормандон ба корҳои сабзкориҳо машғул мебошанд. Ин ҷо бегоҳи рӯзӣ пур одам аст. Партовҳое ки кормандон ҷамъоварӣ менамоянд, асосан қутиҳои пластикӣ ва селофанҳо ҳастанд. Имрӯз ба миқдори се ленча қутиҳои пластикӣ ҷамъ намуданд. Бо кашонидани партовҳо кор дар гулгашт идома меёбад. Дар ин мавсим атрофи гулҳоро аз алафҳои бегона тоза намуда барои обмонӣ шароит муҳайё месозанд. Онҳо кӯшиш доранд, ки то ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки майдони гулгашт макони сайругашти оммавӣ мебошад, онро бо таровату зебоии хоса тайёр намуда табъи одамонро шод гардонанд. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. Ҷиҳати хушу хотирмон гузаронидани таътили тобистонаи кӯдакону наврасон баъди таъмиру навсозии иншооти истироҳатии Шарора воқеъ дар ноҳияи Муъминобод беш аз 100 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Кӯлоб барои истироҳату фароғат ба ин мавзеи зебоманзар ҷалб гардиданд. Ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд, ки дар истироҳатгоҳи мазкур дар баробари ташкили машғулиятҳои гуногун, бозиҳои варзишӣ ва кӯҳнавардию сайёҳӣ низ ба нақша гирифта шуда, истироҳаткунандагон бо мавзеъҳои таърихии ин макон шинос хоҳанд гардид. Бо мақсади татбиқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2024 бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб баъди таъмиру навсозии иншооти истироҳатгоҳи тобистонаи Шарора воқеъ дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ноҳияи Муъминобод, деҳаи Чашмаи Ҷӯшон, зиёда аз 100 нафар кӯдакон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Кӯлоб ба истироҳату фароғат дар ин истироҳатгоҳи берун аз шаҳрӣ фаро гирифта шуданд. Ҷиҳати ташкилу ба роҳ мондани истироҳати кӯдакону наврасон дар даври якум, ки зиёда аз 100 нафарро ташкил медиҳанд, шароитҳо хуб роҳандозӣ карда шуданд. Дар истироҳатгоҳи Шарора берун аз шаҳрӣ, ки дар айни замон дар ноҳияи Муъминобод ҷойгир мебошад, ба хонандагон 4 вақт хӯрок дода мешавад. Аз ҷониби кормандони хоҷагӣ хобгоҳи нағз таъмин карда, ки дар хобгоҳ ҳама шароитҳо муҳайё аст. Китобхона дорад, ки дар он қариб зиёда аз 500 адад китобҳои бадеӣ, ки ҳар рӯз аз ҷониби мураббиён оиди асарҳо, оиди китобҳои бадеӣ хонда фаҳмондадиҳӣ карда мешавад. Воқеан ҳам чанд соли охир аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб барои истироҳати бофароғати кӯдакон эътибори ҷиддӣ дода мешавад, ки аз ин тадбири созмон ёфта истироҳаткунандагон низ хушнуд гардида арзи сипосу миннатдории хешро баён месозанд. Ман махсусан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам, ки барои мо наврасону ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё карданд. Тибқи нақшаи чорабиниҳо дар баробари баргузории чорабиниҳои фарҳангию таълимӣ ба нақша гирифта шудааст, ки истироҳаткунандагон дар ин давра аз ин мавзеъҳои таърихию фарҳангии ин диёри зебоманзар боздид менамоянд. Дар Руминия аз сабаби гармии шадид сатҳи ҳушдори сурх амал мекунад. Дар рӯзҳои истироҳат ҳарорати ҳаво дар ин кишвари аврупоӣ